салом алейкум бародарон. Видеои гузашта гуфта будам ки дар бораи рут права видео мекунам. Рут права чиай ва чӣ хел установка карда мешавад, барои кадом намуди телефону дастрас ҳаст нест, ҳамаша ҳамин видео мефаҳмонам. Рут права программе ҳаст ки тоқа барои андроид се намуд мешавад: full root, shell root, titanium root. Чё говоришь? Full root барои ҳамаи андроидҳо қариб дастрас аст. Full root аз shell root ва titanium root чӣ фарқ дорад? Titanium root барои андроид планшет аст ки як маротиба истифода бурда мешавад, дигар ягон намуди истифодабарӣ васеъ надорад. Ва shell root боша ҳамагӣ 2 ё 3 маротиба истифода бурда мешавад дар ҳамин андроидо. Баъди дигар кор намекунад ё ки коркуниш суста ё ки дигар. Full root боша қариб ба ҳамаи андроидҳо дастрас аст, бисёр кор мекунад, яъне ки коркуниш бисёртар ай назар ба детаиё. Ва рут права чӣ кора иҷро мекунад дар телефон? Рут права масалан программое ки ҳастанд ки шумо установка мекунед, гатову дорад, открит надорад ва шумо намедонед вай ай куҷо биёен, вай чӣ программае, оё программа ҳаст ё вирус аст. Аслан бисёртар ҳамин хел программа вирус мешаванд. Ҳамон вирусҳоро метавонед ки тавассути ҳамин рут права удалит кунед. ва удалит кардан шумо дигарша видеои оянда иншоаллоҳ мегум. Ва бисёри телефонҳо зарядчон кам мебарад ва мехоҳанд ки зарядбарии ҳамин телефоншон бисёртар шавад. ҳаваи ҳамни ана ҳамин рут иҷро мекунад ки баъзан программаҳое ҳастанд заряда бисёр мегиранд, ки кор иҷро намекунанд. ана ҳамон программаҳоро коркунишона манъ мекунен ё ки удалитшон мекунен. Тамоман қарор дорад. Як саволи дига метавам ҳаматундан, не ки коментаряда обязательно ҷавобша бигем. Барои чӣ? Потому что рут права иқа кора иҷро куна, барои чӣ бо дар телефон ҳамчун программаи стандартӣ ҷош наметаванд? Телефона мехарен шумо, ҳамин рут права установка таги нест. Сабабш дар чи? Я вышел в интернет с таким вопросом. Фикртона обязательно дар комментария нависен. Фикри шахси ман ай ки ба рут права метавонем ки тамоми рекламаҳоро ай любой программа удалит кунем. Мумкин ки сабабш ҳамин бошад ки рут праваро ҳамчун стандартӣ программа установка намекунад. рут праваро дар кадом телефонҳо установка кардан мумкин нест. Баъзан телефонҳо шумо мисли телефонтон нав харидаги бошад, 1 сол кафолат метиҳад. Агар шумо дар 1 сол буд нашида бошад, шумо рут праваро установка кунен, баъзан ҳамин магазинҳое ки тараққиётшон пешрафтагиай ҳаваё қабул наметаванд дигар телефонҳо ва зурат намегиранд, барое ки шумо дар рут права установка кардем. баъзе магазин мумкин ки қабул кунанд. чӣ хел тафтиш кунем андроида ки рут права дора ё не? барои ин ссилкаи дар описания буда медроен. телефони ай андроиди 5 боло мешавад суперсу ва ай плей маркет скачат мекунем ва барои андроиди ай 5 поён мисол 43 41 42 4 ссилка ки поён будагиш кингрут нависаги ана ҳамуда медроен. программа скачат мекунем, установка мекунем. худаш не ки аётон набрен ки программа якам ба интернет кор мекунад, баъд ба интернет установка кунен ва мефаҳмем ки рут дора ё не. ва сурате ки дар рӯи экран мебинен, ана ҳамин сурат агар дар телефони шумо биромад, значит рут кор мекунад, агар набиромад кор намекунад. барои программаи ҳамин рута кадом программа дастрасӣ ҳаст неста, ҳамаи ира дар описания бинен ҳастад. қариб ҳамагӣ 15 программа ё 10 программа ҳастад ки ба ҳамин рут права алоқамандӣ дорад ва ба рут права кор мекунад. у видеои дигариро бинен. шикастани пароли Wi-Fi ки ба ана ҳамин рут права нишон метаҳад коди Wi-Fi. ва монанди ҳамин чанд кори дигарро метавонед иҷро кунед. хуб, худованд нигаҳбонтон то видеои оянда.